мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатнон аз даргузашти ходими барҷастаи давлатӣ, собиқ раиси вилояти Хатнон, инсони накӯкору нексирешт, қонунмеҳвару масъулиятшинос Амиршоҳ Миралиев андӯҳгин буда, ба пайвандону наздикони марҳум дар таҳаммули дарди фироқ сабру шикайбоӣ хоҳонанд. Амиршоҳ Миралиев соли 1946 дар ноҳияи Данғара ба дунё омада, соли 1970 донишкадаи кишоварзии Тоҷикистонро бо ихтисоси агроном ва соли 1988 мактаби олии ҳизби коммунистӣ дар шаҳри Ленингради Русияро хатм карданд. дар давраи шӯравӣ то ба мақоми котиби якуми ноҳияи Москва ҳоло Мир Саид Али Ҳамадонӣ расида буданд. аз соли 1994 то соли 2000 мушовири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба сиёсати кадрҳо кор кардаанд. дар интихоботҳои соли 1990, 1995 ва соли 2000 вакили Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардиданд. соли 2001 раиси вилояти Хатнон таъин шуда, 5 сол ин вилояти сернуфузро роҳбарӣ намуданд ва ҷиҳати рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ саҳми назаррас гузоштаанд. натиҷаҳои иҷтимоиву иқтисодии вилояти Хатнон дар замони роҳбарии он кас хеле баланд шуда, барои беҳтар шудани сифати зиндагии мардум мусоидат намуданд. соли 2006 роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин шуданд. дар интихоботи парлумонии соли 2010 аз тарафи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дигарбора вакили парлумон ва дар нахустин иҷлосияи он ҳайат муовини аввали раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ интихоб гардиданд. имрӯз ходими маъруфи давлатӣ Амиршоҳ Миралиев дар синни 77 солагӣ аз дунё даргузаштанд. хотираи дурахшони инсони некном дар дилҳои мо ҷовидонист. номи ёди фарзанди содиқи ватан гиромӣ бод.